Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, як чанд хоҳара ки мо пурсида буд ки анами либосои новинкаи арӯсӣ омад навор кунед. Марҳамат, анами хел навор пешниҳоди шумо мегардад аз бозори Корбон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, дуюм рияд. Метавонед биёед худтон бо харидорӣ кунед. Якумш чанд сомай? 750 сомон. Двойка кирта поча халата. Тройка кирта поча халат. Ана дуюмш чи? 650 сомон. Ина 650 сомон. Ина бинен. Амиё ҳамаш я нархан? То ами сирха? Сирх 750 сомон ами бардавиша сирхш. Бе қоштилошай, бе мисол зеби гарданшай. Фақат инами халату двойка ва мино. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. Апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам, яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобе дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамин хел тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат худи ҳозир нависен, соҳиби анахел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллуҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. Ана ин сирх чанд сомай? 700 сомон. Ина и бардови чи? Ана ин сирх бежави бардови 700 сомони будиян дӯстони азиз, бе қуштилӯҳош. ана ин вайш чи? Кабуту савс ча? иноям 700 сомона. остиноша мумкина я бурихе нишон чен? ина остиношон дӯстони азиз, хушрӯбакан. ина қафош, марҳамат, ҳамино 700 сомон. тамом. размер то чанда дорен? то 50 размер ҳаста. и сафед чанда? 550 сомон. и сафед беҳтарин. ҳозир бо дигар хелшам нишон метем. у сафеди бараш чанда? ана ин сафед 650 сомон. бинед ин сафедам чӣ хушрӯя 650 сомонаш. марҳамат, каседа дар кор шид. суроғашама шумода гап задам. метавонед омада аз наздик бинед. и чанд сомай? ана инам 650 сомон. қафошам нишон тиен. и бисёрш арзон шудаган, бисёрш қимат шудаган. хулас ҳамаш борои новинкаву ҳархела. ана бай чанд? и 650. ира бинед чӣ хушрӯ. 650 сомон будай. аҷоиб фасон. осинакоша бинед чӣ хеле. ана у сафеди дигар че? ям 650. ана ям 650. материалш чи ай? вилюрай. марҳамат дӯстони азиз, духтарако каседа дар корай дониста бошед, ҳамихе новинка омадагия. ина и чанд сомай? ана ин ҳаст 900 сомон. ҳозир ман аз дур нишон метим шумода. ина бинед 900 сомон. қафошам мумкина нишон дадам. ана ин қафош. ин 900 сомон. материалаш турае болош.
ай болош тураю поёнаш ҳам хе блестящий. Хулос ман камаки хушрӯвайн. Фаҳмо ана ин қисми боло чандиян? Наи сабз. Ино 1,5,000. Ҳами сабз 1,5,000. Ай атласи чи? Атласам 1,5,000. Баъд на атласаи хел дорам 550 сомон. Ами розовию кабда? Ҳама ранг 550 сомони наи намудошу. И тараф 1,5,000 будай дӯстони азиз. Ана ин ваё чи? Дастдӯзиёш. шакана. Хо. 1300 ё дастдӯзи ана ҳамашон 1300 сомони. Сарандозам дора? 1,5,000 ана муҳрадорош боша 1,5,000 сомон сарандозош кати будай дӯстони азиз. ҳамашон комплект. духтарако касседа дар кор шид нависен доставка ҳастай. бо ҳамин набори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. хайр то видеоҳои оянда. саломат бошед.